номи ман Мирзобек Умаров. Ман 26 сола ҳастам. муддати 7 сол мешавад ки ман ба варзиш машғул ҳастам. дар айни ҳол ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оиба самбои муҳорибавӣ Панкратион ва ҷоизадори чемпионати Азия мебошам ва ду кара чемпиони Таҷмаф ҳастам. барои чемпионати Азия машқу тамринҳои мо хеле хуб гузашта шудааст. дар як рӯз 2 маротиба ба машқу тамринҳо машғул ҳастем. Таҷмаф федератсияе аст ки дар айни замон дар ҷумҳурии мо дар ҷои аввал меистад. беҳтарин федератсия ба ҳисоб меравад. мақсади ман ин аст ки худо розӣ бошад дар чемпионати Азия ҷои аввалро сазовор шавам ва баъд аз он рохат ба чемпионати ҷаҳон гирам. баъд аз чемпионати ҷаҳон ба беҳтарин организатсияҳои ҷаҳонӣ аз ҷумла Brave FC, Aye Warrior, Bellator, UFC ин гуна организатсияҳо рохат ёфта дар он ҷо давлати худро муаррифӣ намоям. баъд аз якум мағлубият фаҳмидам ки бемеҳнат ҳеҷ чиз намешавад. меҳнат кунӣ, роҳаташро мебинӣ. Парвардигор бе шаку шубҳа меҳнатро аҷрашро медиҳад.